давоми соли 2019 ба мақомоти прократураи вилояти Суғд 11302 муроҷиат ворид гардида, аз ин 3711 ададро бевосита кормандон баррасӣ намуда 665 адади он қонеъ карда шудааст. баҳри бартараф намудани қонунвайронкуниҳо ва тибқи санадҳои эътиноӣ 375 шахсони гунаҳкор ба ҷавобгарӣ кашида шуда, 298 қарори ғайриқонунии мақомоти таҳқиқу тафтиш бекор, 129 парвандаи маъмурӣ ва 3 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ин маълумотҳо зимни маҷлиси ҳайати мушовараи прократураи вилояти Суғд оид ба ҷамъбасти ин ниҳод дар соли 2019 бо иштироки муовини якуми прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, мушовири давлатии адлияи дараҷаи 2 Назарзода Ҳотам Назрулло таҳти раисии прокурори вилоят, мушовири давлатии адлияи дараҷаи 3 Ҳабибулло Воҳидов баргузор гардид. иттилоъ дода шуд ки дар ин давра ба вазъи қонунгузорӣ дар бораи масъулияти падару модар таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, барои вайрон кардани талаботи ин қонунгузорӣ бо моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ 606 нафар ба ҷавобгарӣ маъмурӣ кашида шуданд. ҳамчунин дар ин давра таҳлили вазъи ҷинояткорӣ нишон дод ки давоми соли 2019 6378 адад ҷиноят ба қайд гирифта шудааст, ки ин дар қиёс ба соли 2018 295 адад зиёд мебошад. дар давоми соли 2019 аз ҷониби прократураи вилояти Суғд 1575 санҷиш дар самтҳои назорати умумӣ, қонунгузориҳо дар бораи муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ оид ба замин, ҷамъоварии андозу пардохтҳои гумрукӣ, молия, дастгирии фаъолияти соҳибкорӣ, сармоягузорӣ, бонкдорӣ, тандурустӣ, ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон, ҳифзи амволи давлатию шахсӣ, масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, танзим ва назорати асъор, анъана ва ҷашну маросим, шаҳрсозию меъморӣ ва ғайра гузаронида шудааст, ки дар натиҷа 22937 адад қонунвайронкунӣ ошкор ва 8375 санади эътиноӣ бароварда 13610 нафар ба ҷавобгарии мухталиф кашида шуданд. аз натиҷаи ин санҷишҳо 952 адад парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.